салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. парвози баланди Гвардиол дастаи Гвардиоларо нафаскашӣ намонд. аммо инҷо ба Эдерсон ҳам чанд савол ҳаст. Манчестер Сити дақиқан барои ғалабаи осон ба Олмон рафт, вале барои амалии ин орзу ягон хелшонс нашуд. фурсати калидии ин бозӣ дар дақиқаи 70 бо парвози баланди Йошко Гвардиол, футболбози дастаи Лейпциг ба миён омад. фурсат аз партофти Оли Халстенберг оғоз шуд ва тӯбро вориди ҷаримагоҳ ҳаво дод ки дар натиҷа дарвозабони Сити Эдерсон хост онро парида гирад, вале баъдан фикри худро дигар карду аз ин роҳ баргашт ки аллакай дер шуда буд. Йошко Гвардиол мисли уқоб парвоз кард ва тӯбро бо сар дохили дарвозаи бе дарвозабон равон намуд. хулас бо ҳисоби 1-1 бозӣ тамом шуд. пеш аз оғози рақобат пойгоҳи хабарии The Athletic зимни як таҳлил дарвозабони бразилиро мавриди интиқод қарор дода буд. онҳо навиштанд ки сабаби имсол бештар гол сар доданҳои Эдерсон дар он аст ки ӯ ҳангоми 1-1 баромадан бо футболбози ҳариф боварии худро аз даст медиҳад. бояд ёдовар шавем ки голи аввали дидорро бачаҳои Гвардиола зада буданд. дар як бозигузории олӣ Гюндаган ва Маҳрез тавонистанд хатти ҳимояи ҳарифро убур созанд ва баъд Риад Маҳрез бо як зарбаи тӯбро вориди дарвозаи Лейпциг намуд. барои футболбози алҷазоирӣ ин 20-мин гол дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо ба ҳисоб меравад ки аз миёни футболбозони африқоӣ танҳо 4 нафар аз ӯ боло меистанд. инҳо Муҳаммад Салоҳ, Дидие Драгба, Самуэл Ето ва Садио Мане мебошанд. дар қисмати дуюми бозӣ то дақиқаи 76 футболбозони Лейпциг 62% бозиро идора мекарданд ки англисҳо дар ин муддат тамоман бидуни шонс монда буданд. ҳатто мо қариб ки асабишавии Эрлинг Ҳоландро ягон бозӣ намедидем, аммо олмониҳо он гуна бозӣ карданд ки оромтарин бозингарро ба қавле девона сохтанд. Ҳоланд ҷониби Бернарду дод мезад, аз ҳамдастаҳояш зуд партофт мехост, вале касе ба додаш намерасид. ин бадтарин бозии Ҳоланд буд ки дар умум ҳамагӣ 22 маротиба ба тӯб расидааст. бозингарони дигари Сити камашон 66 маротиба бо тӯб расиданд. ҳатто дарвозабон Эдерсон аз Ҳоланд зиёд тӯбдорӣ кардааст ки дар омораш 37 расиши тӯб қайд шудааст. бар кулли ҳамаи оморҳои бад дар рафти бозӣ Пеп Гвардиола то охири дидор ягон бозингарро иваз накард. ин дар таърихи фаъолияти Гвардиола дар Лигаи Чемпионҳо бори аввал рӯй медиҳад. ӯ баъдан дар нишасти матбуотӣ фаҳмонид ки барои чӣ ягон бозингарро иваз нанамуд. ӯ гуфтааст ки Лейпциг бо 6 ҳамлагари дорои суръати баланд бозӣ мекард. аз ин хотир ман онҳоеро ба майдон даровардам ки муқобили ин система истодагарӣ карда тавонанд. шояд ки ман ҳам дар бозии оянда девона шавам ва 9 ҳамлагарро ба майдон дарорам, гуфтааст Пеп Гвардиола. ман рости ин бозиро дида ба хулосае омадам ки 9 ҳамлагар не, худи Гвардиола ки майдон дарояд ба фикрам фоида надорад. Интер Портро дар пеши чашмони президенти УЕФА Александр Чеферин бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. ин бозӣ он қадар ба қавле ширин нашуд. аз ин рӯ таваҷҷӯҳ бештар ба эҳсосоти футболбозон аз қабили ноумедиҳои Барела, доду фарёди дармиян, табассуми истеҳзоангези Отавио баъди аз бозӣ ронда шудан ва ба монанди ин равона карда мешуд. дар ин баробар Онана низ аз ин бозӣ хотираҳои зиёдеро бо худ мебарад. шадидтарин рақобат барои Онана. дидед ки ӯ чӣ хел худро гум кард? дар нимаи аввал мизбонон дар як фурсат бояд тӯбро аз хати дарвоза бармегардониданд, вале довари майдон ҳамон лаҳза дар ин бархурд қоидавайронкунӣ дид ва садои ҳуштаки худро баланд кард. Онана то ҳадде асабӣ шуд, аз ҷояш хест ки дигарон гумон карданд ҳозир касеро мезанад. ӯ дарҳол касеро асабӣ шуда сарзаниш мекард. ҳамагон гумон карданд ки ӯ аз кори довар норозӣ аст, вале рӯ ба рӯи ӯ ҳамдастааш Эдин Ҷеко пайдо шуд. маълум гардид ки Онана ҷониби Ҷеко дод мезанад ва дар ин фурсат ҳамдастаи худро гунаҳгор медонад. дар ҳамин лаҳза аз куҷои чалханоғлу пайдо мешавад ва бо дасташ даҳони Онанаро мебандад. ҳамагӣ 1.5 ҳафта пеш ҳамин гуна ҷанҷол миёни Лукаку ва Барела сар зада буд. аз ин хотир мухлисони футбол бар он назаранд ки фазои дохили бошгоҳии Интер хуб нест ва бо ин омил шояд бозии дигарӣ ба суди Порту тамом шавад. пас аз бозӣ Онана ба Sky Sport гуфт ки ҳар кас метавонад чӣ фикре ки мехоҳад бикунад. ин як навъи адреналин дар майдон аст. агар мо хашмгин шавем ва баъд ғалаба кунем, ин боз ҳам беҳтар аст, гуфтааст Андре Онана. қаҳрамонии дигари дар
дарвозабони камерунӣ он аст ки дар як фурсат зарбаи Эван Нилсонро баргардонид ва ҳам аз Торемиро ки онҳо яке пай якдигар зарба мезаданд. дар ҳар сурат Онана аз ҳамаи бозингарони Интеру Порту дида олиҷаноб бозӣ кард. хулоса ин бозиро ман баробар баҳо медиҳам, чун Порту низ шансҳои хеле зиёд дошт. фикр мекунам бозии баъдӣ барои миланиҳо он қадар хуб паси сар намешавад. ҷанҷоли бозингарони байни худиро аслан коршиносон баҳои хуб намедиҳанд. онҳо мегӯянд вақте муносибат дар дохил хуб нест, ин таъсири бад мегузорад, вале Онана аз рӯи услуби худиро зан ки бегона тарсад кор гирифт. мухлисони Барселона медонистанд ки Месси барои чанд коре бо баҳонаи зиёрат кардани дӯстони дерин аз қабили Жорди Алба ва Бускетс ба Каталония омада буданд. дар ин сафар Мессиро хонуми дӯстдоштааш Антонелла ҳамроҳӣ мекард. акнун истироҳати каталонӣ дар як муддати кӯтоҳ хотима ё ба шароит пеш омад ки ба Париж баргарданд. аммо медонед вақти баргашт Месси ба чӣ амале дучор шуд? мухлисон вақту соати чиптаи ҳавопаймои парвози Мессиро аз куҷае дақиқ карданд ва рӯзи рафтани Месси ҳама пеши фурудгоҳи марказии Каталония ҷамъ омаданд ва легендаи бошгоҳи худро бо суруду замзама гусел намуданд. мухлисон суруди мучачосро бо ҳам мехонданд ки ин суруд вақти чемпионшавии мунтахаби Аргентина дар ҷоми ҷаҳон машҳур шуда буд. Месси аз ин амали мухлисон то ҳадде хушбахт буд ки лабханду табассум мекард. як мухлис дар ҷои шаҳр навиштааст ки Месси садоқати моро ҳеҷ гоҳ фаромӯш накун. умуман бовар надоранд ки мухлисони ПСЖ кадом рӯзе аз соати 6 субҳ ба фурудгоҳ мераванд ва ба хотири ту суруд месароянд. баргашти Месси то ҳафтаи пеш афсона буд, вале рӯзҳои охир бо омаданаш ба Барселона ва вохӯрӣ анҷом додани падараш бо президенти бошгоҳ ин афсонаро ба ҳақиқат наздик мекунад. оморҳои Эрлинг Ҳоландро мавриди таҳлил қарор медиҳем. мо то дирӯз ояндаи футбол Эрлинг Ҳоланд аст гуфта аз ҷой мехестем, вале мисле ки дуғу дағдағаҳоямон ба ҳукми фано меравад. бозингаре ки дар як бозии беаҳамият хетрик мекунаду дар бозии муҳим чизе аз дасташ намеомад, чунин одамонро дар ҷои мо паҳлавонони сари дег мегӯянд. Эрлинг Ҳоланд дар 6 бозии охираш танҳо як гол задааст. имшаб ҳамлагари Манчестер Сити дар бозии даври ҳаштякниҳоии Лигаи Чемпионҳо бо Лейпциг ягон гол зада натавонист. дар 6 бозии охир Ҳоланд танҳо як маротиба гол задааст ки ин муқобили дастаи Арсенал буд. бояд фаромӯш накунем ки бе голи Ҳоланд ҳам Арсенал имкон дошт ки ғалаба кунад. новобаста аз он ки норвегии 22-сола дар ин мавсим дар 31 бозӣ дар ҳайати Сити 32 гол задаасту бо 26 гол беҳтарин нишонзани мавсими Премер-лига ба ҳисоб меравад, вале ба андешаи футболшиносон Ҳоланд он бозингаре нест ки бозиҳои муҳимро ба нафъи даста ҳал намояд. дар охир таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон. иқдоми бурди тӯҳфаҳо аз ҷониби сарпарасти барномаи мо ширкати Формула 55 нахуст рақобати варзишгари тоҷик Нурло Алиевро бо ҳарифи бразилии худ Рафаэл Алвес пешгӯӣ кунед ва соҳиби тӯҳфа бишавед. барои соҳиб шудани ин тӯҳфаҳо шуморо зарур аст ки ду шартро анҷом диҳед. аввал ба YouTube канали Формула 55 обуна шавед ва дуюм натиҷаи рақобати равзгари тоҷикро пешгӯӣ намоед. барои мисол Нурулло ғалаба мекунад дар раунди чандум ё бо қарори доварон ё ин ки бо усули буғӣ кардан. хулас фикр кунед ва пешгӯии худро дар поёни ин видео нависед. ғолибонро тӯҳфаҳои брендӣ аз ширкати Формула 55 интизоранд. дар ин иқдом 2 худи, 3 пираҳан, 3 дастпӯшак ва 10 адад кӯлоҳ шуморо интизор аст. ғолибон дар барномаи навбатӣ эълон карда мешаванд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.